Do'stoni aziz, ma Nilufar sajdик овардем. Мана инҷа саjdики 2 этажа. Ҳоли ин саjdик нав кушода шудагиҳай ва якта группа дорад тамом гуфт. Мана хеле ҳозир ҳама каса омадаги ҳастем ва ҳозир рӯи маслиҳат кунем кани чӣ мегӯянд. Мо саjdик кофтестем. Ин саjdик пеши бозор будаги ростика буха маъқул нашуд. Я ҷои дига саjdик будай рафтем 500 сомон моҳонаш. Ҳама ҷо саjdикҳое ки нормали ҳастанд гӯем 400 сомон, 500 сомон, 600 сомон намахел. аз як ҷои дига да саjdик ҳай ҷо 300 сомонай мегӯн. Як бор рафта бинем кани дарнаш чӣ хел чи не ки вай саjdики 500 сомона пеши хона да ҳам хусрӯ ҳама чи ёд медодиянд дарс не ки нархаш 500 сомон. рафтестем момана майда мана сиёвуша бинам биниш сипсирқ шудай хулигани кардестай гиря кардестай намешидам гуфтестай. А это Нилюшка пага сари саjdик мебиёд да? Да, саjdик тебе нравится, да? Да. Пеш маълимаш мебиёд? Пеш подругаҳош мебиёд? Бозӣ мекунад, гиря намекунад? Не. Молодец. Бад мебиёй пада? Да, конечно, ман мебиём. Саҳри машинаи дадаш кати мебиёд. Бо бегони дадаҷонаш мебиён, машина кати мегиранд мебаранша. Куҷо? Хона? Хони мамои калона? Да. Вай модина кати рафтем, кати муслим бозӣ кунем. Да, муслим. Чӣ бутуна омадӣ? Ман охир натонистам рафта, шумо рафтем. Маълимаша дидак Нилуфар, да? Маълимаш гуфт ки Нилуфар калон шудай аллакай. Сиёвуш калон шуде? Сиёвуш хулиган гуфтанд. Сиёвушам қабул мекунем гуфтанд. Гирем сиёвуша, барем саjdик тем сиёвуша. Кати ман бозӣ кунем. Тамошобинони азиз, бо саjdики худаш меравад Нилуфар. Рости гап ай саjdики худаш нағзтару хубтараша наёфтем гӯем. Барои ҳамин саjdик мана. Ин кия аямна бине ҷанг кунем. Чо кади кушти телефона? Биби. Сиёвушам ай тобистон мебиёремша. Не? Куку. Мана. Ҷанг кунеша ҳамин сиёвуша? Хобаш омадай бозӣ хулигана. Хобонемша. Гуворида бандемша ҳамин бача. Дадаш бозор дромадаги ҳастанд, сабзӣ гиранд, равем камтар макарон пазем ва баъд кор меранд. Имрӯз мо кати машғул, соат аллакай 11 шудай. Имрӯз рӯз очам байлинса хоб рафтанд. ҳаё байлинсада мо инҷода барои ҳамин мо кӯдакҳои кати мо гирифта гаштем. Мана ҷанг куненам на? тамошобинони азизу гиромӣ, мо аллакай хона омадем ва ман тез макарон сирх кардам. Мози ҷӯш шавад, обаш хушк шавад, дам мепартамша. Ана мехел ва боз каме томат андохтамша. ана мехел тез ози абед мекунем, баъд кор бори хонаҳои ҷамъу гир мекунем. ана мехел дӯстони азиз, вай телефон аллакай памяташ пур шудаги буд, барои ҳамин сёмка карда натонистам ва якта флешкаи 128 мегабайта да вай ҳастай, планшет ҳастай, ҳавай гирифта дар телефон мондан дар кор. Планшетам тез мегӯяд ки памят пурай, барои ҳамин якта флешкаи дига барои планшет гирифтан дар кор. Мана макарони мо низ тайёр шуд, тамошобинони азиз, лекин бе кабутӣ, бе гӯшт. Макарони тез тайёр. Сиёвуша бина те хел барои кӯдакон низ биёрем. банкаи шакароб кушодама. мана хел шакароби бамазза аҷоибот кӯда кашидам.
va abed mekунем мо. Дӯстони азизу гиромӣ, ман Севуша хеле шуд ки хобондам ва акнун хостам каме ҷамъгир кунам ошхоная ва яке аз тамошобинон дар комментария нависиданд ки апай Нилуфар барои чӣ видеотон кӯтоҳ 20-30 дақиқа кунед. бовар кунед тамошобинони азиз, ҳамин ҳаракат мекунам ки видео кӯтоҳакак бошад. лабай ҳамихе барои ки то ки он қадар дилгир нашавад, хай ҳар рӯза влог ки ҳаст барои ҳамин кӯтоҳ мекунам ва бо ягон рӯзе ки масалан шавқовар бошад, ягон ҷо равем, ягон чи тайёр кунем ва кунем бо бисёртар мешавад. Лекин ман ҳаракат мекунам ки кӯтоҳ бошад. Лабай чикор мекунӣ яве чумта вақти чай сметанаи ман гуфта будам гул мешунонам, ин маълима мегирифташа. Тез ин ҷоҳои ҷамъ кунам ва боз хамири нонни орзуқ мекунам. Хай пагоҳ ба нон мекунам барои ки нон камтар ҳастаю. Орзуқ карда ҳамсояҳода тақсим мекунем. берун -0 аҷоиб буд. ҳамин рӯз камтар ҳамон саъди ки Нилуфар ҳамон саъди ки пештараш мерад, ҳамон саъди ки пеш садикда истодем, ях кардем, 5 минут истодем, 10 минут истодем. бовар кунед ҳам хеле ях кардем, ба зур истодем, бо давида омадем. маълимаш гуфтанд ки хоҳен ҳозир истад, хоҳен пага саҳар биёен. баъд ман гуфтам аллакай абед шудагӣ ҳасте, барои ҳамин хубтараш пага саҳар кати Нилуфар мебиёд. анаме хел насиб иншоллоҳ бо Нилуфара пага садик бурдатем. бо баъд уборка мекунам, хонаҳои уборка кардани будам ва ҳам аллакай абед шудагӣ буд. вақте ки омадем тез хӯрок тайёр кардам, шавҳарам рафтан кор ва ман ҳозир ҷамъгир мекунам. анамехел дӯстони азиз, ман аллакай орзуқҳои хамирашро гирифтам ва бо уту кардан дар кор буд. то хамираш каме дам гирифтана ман уту кардам, ҳама чиза ҷобаҷо кардам ва инҷода ма сиёвуш ҷанг мекунам ша мана қанд и вай мана дор косата кӯдакон намемонанд ки видео сёмка кунӣ. мана аллакай ин орзуқҳо сирқ шуданд ва инҷода боятай дигаша тина кардам, мана хел бридам ва инҷода аллакай пухтагиҳо шуд. ин бача бинен охи ино гирим ки то ки сирқи бад нашаванд.